باز ما اومدیم شهرک فیض‌آباد و یک کس دیگر را خرسند میکنیم. ویدیو را پیگیری کنیم. салом алейкум дӯстон, ман шуморо чанд бор мегӯям иштирок кунед дар иқдоми бузург аз Орионбанк ба соҳиби туҳфо шавед, мошин ва хона. боз мо омадем шаҳраки Файзобод ва як кас дигара хирсанд мекунем. видеоро пайгирӣ кунед. чӣ бояд кард ки шумоам соҳиби мошин ва хона шавед? маълумоти бештар дар саҳифаи инстаграми Орионбанк ё дар саҳифаи Орионбанк TG. барори кор. салом алейкум дӯстон, бо як ниёзманд хирсанд мешам аз Орионбанк мошини BYD бурд кардаги муштарӣ. муборак шава хола, муборак шава. намояндаи Орионбанк дар ноҳияи Файзобод. акаҷон ҳар яктаи шумо ҳам хали шанс дорен бе ягон сум. салом алейкум дӯстон, ина мо омадем ноҳияи Файзобод, деҳаи Чашмасор. яке аз муштариёни ноҳияи Файзобод бурд кардан мошини BYD едра. набурга муборак шава. кадора қабул кардем, мошина қабул кардем. и апама шавҳаршон дар Федератсия Россия ҳамон кас бурд кардан, не ки мошина худшон қабул кардам. ва чӣ гуфтанем, бисёр дар комментариён аст, акай Мансур чӣ хеш иштирок кунем, маърамат кунем дар зери навор саҳифаи Орионбанк инстаграмаш дуроин маълумоти пуррара мегирен ва ягон сум расход намекунем. фақат муштарии Орионбанк мешавен. тамом. чӣ хеш шуморо занг задан? моро занг задан ки ҳами хе туфа шуморо интизора биёед. шуморо ҷо гуфтан ки шумо мошин баридед? не моро нагуфтанд ки ҳами хе занг задан ки биёед туфа шуморо интизора биёед. рости мо бовар накардем. шумо фикр кардед дурӯғ ягон? не фикр кардем дурӯғ кардем, моро чӣ мекунад? баъд ки рафтем фаҳмидем? рафтем хаб дар ҳақиқат эҳсосотӣ шудем, бовар кардем ки хай кам. мехоҳ боша одамое ки навора дида буданд, дидан дар оҷа ашки хирсандии шуморо. шахсоне ки аз 4 хизматрасонӣ агар ду ташаккилен шумо уже иштирокчи бонус мешавед. бонус ки вай агар апам иштирок карданд, бурд карданд, дигар то даври чорма апам агар ки номшон биромад, дигар иштирокчи нестанд. баъд панҷумза агар ки ози шумо ба фикрам бо абиғарзи карта уже ба фикрам уже ваям кредит ягон депозит ё чо кардем бо Орионбанк димша карта тега мо карта доранд бо период уже дута иштирокчи бонусам ҳастанд. уже моҳи декабр уже дар бонусам иштирок мекунам ва ҳамаи шумо метавонед бе ягон сум расход шумо дар ҳамин иқдоми бузург аз Орионбанк иштирок кунед. ва бисёро мегӯянд ки менависанд ки дурӯғай одамои хидӣ мебаранд. на пам дар деҳаи Чашмасор биёин пурсон шавен, адресош ҳамҷода касе мепурсанд ки ҳамин ки аз Орионбанк BYD барид, рост нишон метавонанд. апаҷон чӣ гуфтанем барое ки ҳамин одамое ки иштирок кунанд, рост ё дурӯғ? не рост, дар ҳақиқат рост. мо раҳмат мегӯем ба ҳамин иқдоми пешгирифтаи Орионбанк. раҳмат саломат бошед апаҷон, набурга муборак шаватон. дар рӯзҳои навз истифодаш баред. хуш омадед. раҳмат. хуш омадед. шумо дар кадом ноҳияе бошен, дар кадом ноҳияе бошен, шумо метавонед филиали Орионбанк дар омада просто медуроен ё ки виза карта мегирен ё интиқоли маблағ мекунен, депозит мемонен ё ки кредит мегирен. тамом, шумо иштирокчи иқдоми бузург мешавед ва насиб бошад даври дуюмаш рӯзи 22 октябр меша ва давҷан бо 2 мошини дига BYD метаҳему, як хонаи дига. иша иншоалло агар худо розӣ боша дар пахши мустақим мекунем. бетараф набошен, Орионбанк интихоб кунен ва соҳиби туҳфо шавед. боқӣ дамона бошед.